дар варзишгоҳи бисолагии Истиқлолияти Тоҷикистон дастаҳои футболи Хуҷанд ва Истиқлоли Душанбе ба ҳам омаданд. Хуҷанд дар ин вохӯрӣ аз Истиқлол шикаст хӯрд ва натавонист ба панҷгонаи аввали чемпионати кишвар шомил бишавад. дар дақиқаи 29-уми рақобат футболбози дастаи Хуҷанд Ҳоҷибой Зиёев аз ҷониби довар ду маротиба корти зард гирифт ва майдонро тарк намуд. дар ҳамин дақиқа бошад Истиқлол бо ташаббус ва талошҳои капитани даста Алишер Ҷалилов тӯбро вориди тури дарвозаи Хуҷанд намуда ҳисобро боз намуд. дар идомаи вохӯрӣ талошҳо аз ҳарду ҷониб барои рахна кардани хати дарвозаҳои ҳамдигар ба чашм расид, вале то дақиқаҳои 90-уми вохӯрӣ ҳисоб дигар тағйир наёфт. дар нимаи дуюми майдондорӣ Истиқлол низ 10 нафар монд, зеро легионери ин даста Ҷозеф Окоро бо сабаби гирифтани ду корти зард аз майдон хориҷ карда шуд. бо вуҷуди ин талошҳо аз сӯи дастаи Истиқлол барои тағйир додани ҳисоб бештар ба назар мерасид ва ҳамин буд ки дар дақиқаи изофанамудаи охири рақобат нимуҳофизатгари Истиқлол ва мунтахаби кишвар Эҳсони Панҷшанбе ба натиҷаи ин дидор нуқта гузошту Истиқлол дар сафар бо ду голи беҷавоб Хуҷандро шикаст дод. дар натиҷа Хуҷанд натавонист марҳилаи дуюми Лигаи Олиро дар панҷгонаи беҳтаринҳо ҷамъбаст намояд. ҳамзамон Истиқлол бошад дар садри ҷадвали умумии чемпионат мавқеи худро бозам устувортар намуд.